Салом апаҳо, салом хоҳаро, салом бонувони зебову модаро. Ба ҳаматон тансиҳативу хонаободӣ орзумандам. Бонувони зебо, ман ачиқеле ки шумо дар экран, дар видео наворҳои куртаҳои духтагии маро тамошо доред, ба шумо гуфтанӣ ҳастам, ки ҳамин канали ман барои чӣ кушода шуд? Барои он ки як хел бонувон як қадам ба пеш мондан метарсанд, духтан мехоҳанду намедӯзанд. Аз шумо ҳамин қадар хоҳиш, ки апаҳо, хоҳаро, духтанда натарсед ҳеҷ вақт. Ҳеҷ вақт ба духтан натарсед, ба пеш рафтан гиред. Пеш мо ҳам ҳамихел шогирд набудем, дигар меша устод надоштем. Ба ман модарам камтон ёд медод. Духтанро гӯем аз модарам ёд гирифтам. Мо оилавӣ дӯзанда ҳастем, апаву хоҳаро дӯзандагӣ мекунем. Ба шумо ҳам мехоҳам, ки заррае бошад, ёдиам шумо духтанро ёд гиред. Бисёри шумо савол метиҳед, ба саволҳоятон бисёришро ҷавоб гардондагӣ нестам. Куртаи водолазкадор гуфтед, куртаи халат, пешаш халатдор гуфтед. Ман инҳоро ҳам ба шумо нишон медиҳам. Рости гап, клиентҳои ман, ки кампир ҳастанд, калонсол ҳастанд, хеле чизо намепӯшанд. Ман куртае, ки ҳозир дида истояд, ин куртаи барои занҳое, ки ширте, пешаш замокдор. Инро ҳам куртаи оддия, ин куртои беплечик, ҳамихел куртои тоҷикӣ. Барои ҳамин хостам бо шумо каме суҳбат кунам. Апо, шумо ҳам метавонед, ҳозир чӣ хел паплино арзон аст. Мана ҳозир распродажа шудагиа арзонтар мегирен, духтан гирен. Пеш мо материал набуд, хато мекандему медухтем. Ягон кас набуд, ки ба мо нишон диҳад. Мана ҳозир бинед чӣ хел технология пеш рафтааст, тараққӣ ёфтааст. Мо ба шумо нишон медиҳем. Барои ҳамин апоҳо метавонед шумо мана материалҳои ҳар гунаро 1 метри, 2 метри харида ба фарзандони худ духтанро омӯзед. Дар болои ҳамон хатогиҳо ҳам метавонед, ки хато ҳам ки шуд, натарсида духтан гиред. бо чӣ гум ба шумо мисол саволотон ба ҷавоб нагардондам. Иншалло оли ҳамаашро медӯзам. Водолазкадор ҳам медӯзам. Оли халатро ҳам нишон медиҳам, чӣ хел онро медӯзем. Камакак сабр кардан дар кор. Ман бояд бозор рафта каме матоъ хариданам дар кор. Хайр, то боздид.